Дуруд мегӯем ба шумо, бинандаои азизи шабакаи Сафина. Ин барномаи навбатии «Лазиз бо Ҷамшед» аст ва имрӯз меҳмони навбатии мо ҳастанд Хуршед Иброҳимзода, омӯзгори Консерваторияи давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҳамчунин сарояндаи ансамбли давлатии шашмақомӣ ба номи Фазлиддин Шаҳобов. Сараввал шуморо хушомадед мегӯем ба студияи марказии Сафина ва дар оғоз чӣ гуфтанӣ ҳастед? Марҳамат. Салому дуруд барои тамоми тамошобинони телевизиони Сафина ва ба барномаи «Лазиз бо ҳамроҳии акои Ҷамшед». Саломат бошанд. Ман фикр мекунам, имрӯз мо як таоми хубе барои тамошобинон омода мекунем. Хеле хуб, дӯстон, имрӯз Хуршед чӣ омода мекунад? Имрӯз як хӯроки бисёр лазиз. Ман фикр мекунам, ки ҳар яки шумо борҳо дар хонаатон омода кардаед ва инам бошад макарон палав. Ва макарон палаве, ки имрӯз Хуршед Иброҳимзода омода мекунад, ман фикр мекунам, ки лазизтар ва ғайриоддӣ хоҳад омад. Барои ин хӯрок кадом маҳсулотҳо лозим аст? Қаламфури булғорӣ, пиёз, бинед, картошка, сабзӣ, гӯшт, анамун гуфтем, ки макарон, макарон, бале. Нахуд, нахуд, равған. Равған. Ва дар ин ҷо мо ғулинро мебинем, зардолуи хушкшуда, ва дар ин бора баъдтар хоҳем гап зад. Хуб, дӯстон, баъд аз як лаҳзаи кӯтоҳакак бармегардем ва барномаи мо идома меёбад. Аниқтараш, шурӯъ мекунад, хуб, Хуршед ба омода кардани макарон палав. Моро ҳамроҳ бошед. Акнун, Хуршед, аз чӣ шурӯъ мекунем? Равғана меандозем. Аввал равғана меандозем. Хоб, дӯстон, равғанро андохтем. Кифоя аст? Бале. Камтар нест? Не, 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 кифоя аст. Хуб, то он даме, ки равған метаспад, ба қавле, камакак ман баландтар кунам, а? Бале, гӯштро бояд майда кунем. Хуб, ман гӯштро майда мекунам, ба шумо кӯмак мерасонам ва шумо майда мекунед аввал картошка, пиёз ва сабзӣ. Хеле хуб, дӯстони азиз, процесс оғоз шуд ва майда мекунем ба анамин, шурӯъ мекунем ба майда кардани маҳсулотҳо. Гуфтем, ки имрӯз макарон палови бисёр лазиз хоҳад омад. Имрӯз, хуб, меҳмони навбати мо, гуфтем, сарояндаи як жанри бисёр мушкил, суннатии миллати тоҷик аст, ки на ҳар кас метавонад. Агар хоҳиш низ дошта бошад, вале лаёқат надошта бошад, ин ҷо намешавад. Хуб, чӣ гуна шуд, ки шумо анамин пайдо кардед хоҳиш? Ва ман фикр мекунам, ки дар он минтақае, ки шумо ба воя расидаед, бисёр абармардони ин соҳа зиёд буданд ва ман фикр мекунам, ки ҳамонҳо сабаб шуданд ё ки чӣ? Мехостам дар ҳамин бора ба бинандаҳо маълумот медодед. Хуб, ман аз ростӣ Хуб, ин хел мекунем, Хуршед, ҳам кор мекунем, ҳам гап мезанем. Ҳам гап мезанем, барои ин ки чӣ хел аст, вақт зиёдтар наравад. Ман аз овони кӯдакӣ дар хона бо падар бо сурудхонӣ машғул будам. Ин синну соли томактабӣ ва давраи мактабӣ як муддат. Чун падар аз кор монда шуда, гарчанде биёянд, мо ҳамин фарзандонро маҷбур мекарданд, ки суруд хонем. Ҳамин сабтҳои устодонро мегузоштанд тариқи фитаҳои ана ҳамон давраҳо. Давраҳо, бале, ва шеърҳояшро худашон менавиштанду мо аз ёд мекардем. Тариқи ана ҳамон сабт моро якҷоя замзама мекунонданд устодони бузурги тоҷик: Бой Муҳаммад Ниёзов шодравон ва Фазлиддин Шаҳобов, Шоҳназар Соҳибов, устодони имрӯзаи мо устод Муродбек Насриддинов, Хосият Ортиқова, Ҷӯрабек Набиев, Ҷӯрабек Муродов ва дигар устодон, ки мо бо анамин сабтҳо, бо суруди анамиҳо ба воя расидем. Аввалан дар муҳити оилагӣ, баъдан вақте ки мактаби миёна рафтем, рости гап, муаллимаи аввалини ман бохабар шудан аз ҳунари ман. Як рӯз як сурудро ман дар синф замзама кардам, он кас бохабар шуда монданд. Баъдан гуфтанд: «Биё назди мизи ман». Бале, як суруд хонд. Баъд назди мизи он кас омадам, як суруди дар васфи модар хондам аз устод Муродбек Насриддинов, ёд дорам. Баъди ҳамун дигар тамом ман ба бало мондам. Ҳар як чорабиние ки мешуд, ҳатман ман маҷбур мекарданд, ки суруд хонам. Яъне ба маънои хубаш. Бале, ба маънои хубаш. Ҳана ҳамин боис шуд, ки худи муаллимаи аввалини ман, муаллима Қучқорова, маро ба маҳфили, он вақтҳо кружок мегуфтанд, ба ана ҳамон маҳфили мактаб аъзо карданд. Аз ана ҳамонҷо мо аллакай сурудхонӣ, замзама оғоз шуд. Ва қадамҳои нахустин. Қадамҳои нахустин, бале, гузошта шуд. Хеле олӣ. Равғани мо омода шуд. Омода шудааст. Бале, дӯстон, садои бисёр ҳам, чӣ мегӯянд. ошно меандозем. Чун барномаи мо барномаи пухтупазӣ аст, ман ҳамин суолро мекунам, ки барои сарояндаи шашмақом таъсири хӯрок чӣ гуна аст? Бояд чӣ гуна истеъмол кунанд? Ҳаст масалан аз баъзе навъи сабзавот, меваҷот ё ягон маҳсулот парҳез кард. Ҳамин ҳолатҳо ҳаст, чун ман медонам, ки баъзе ҳамин кашишҳое ҳаст дар шашмақом, ки вай бисёр мушкил аст ва дурудароз низ ҳаст. Барои ин бояд организм чӣ бошад? Омода бошад. Ва барои омода кардани организм бояд ки ҳар гуна маҳсулотҳо истеъмол нашавад ё ки бахусус баръакс бисёртар истеъмол шавад. Ҳаминро ман мехоҳам фаҳмам, ки чӣ гуна аст таъсири хӯрок дар ҳамин сарояндае, ки шашмақом месарояд. Бале, умуман барои ҳар як ҳунарманд, барои сароянда ман фикр мекунам, ҳар як чизе ки истифода мекунад, махсусан ана ҳамин таомҳо, як чӣ гӯям, муайян ғизо аст. Масалан, як хел сарояндаҳо ҳастанд, ки аз пиёз, масалан, вақте ки самбусаи алафӣ мехӯранд ё ин ки самбуса мехӯранд, овозашон як гӯё вай пайдо мекунад, чӣ гӯям, як лағжиш пайдо мекунад. Бале, як костагӣ пайдо. Бале, як костагӣ пайдо, нуқсон пайдо мекунад. Як хел сарояндаҳо ҳастанд, ки чизҳои масалан донагӣ истифода карда наметавонанд, зеро ки вақти суруд хондан гулиро маҳз хориш медиҳад. Яъне шумо гуфтаниед, ки ҳар як сароянда бояд табу завқи худро худаш бале, донад худаш. Баъд аз ҳама чизи муҳим ин ки ҳар як чизе ки истеъмол мекунед, ман фикр мекунам, чӣ хеле ки устодони мо то ба имрӯз ба мо ин маслиҳатҳоро медиҳанд, ҳама чизро меёраш аст. Дар андаки ӯ манфиати бисёре ҳама вақт ин аз бузургон то ба имрӯз ба мо омадааст. Ҳар як кас меъёри худро агар дониста истифода кунад, кадом таоме ки набошад, болаззат бошад, таоми хуби тоҷикӣ бошад, дар ҳар як фаслу сол бояд бо ана ҳамун гармиву ширгармиву хунукӣ назар карда истеъмол кунад ва ҳама вақт бурд мекунад. Хеле хуб. Хуб, пиёз кифоя аст ҳамин қадар? Бале, кифоя аст. Сабзиро чӣ кор мекунем? Сабзиро мисли ош. Бале, бештар барвақттар реза кунем. Баъд аз хатми мактаб шумо роҳ гирифтед сӯи марказ. Бале, баъди хатми мактаб, мебахшед, ман сухани шуморо гирифтам, дар шаҳри Хуҷанд идома медиҳем. Дар шаҳри Хуҷанд, дар Донишгоҳи давлатии Хуҷанд, аниқтараш факултаи санъат, ки бевосита унҷо устоди ман Бой Муҳаммад Ниёзов шуданд. Аз устод ман бисёр чизҳоро омӯхтам. Он кас низ бисёр пазандаи хуб ҳам низ буданд. Ман барои он чӣ ин гапҳоро мегӯям, ки ман дар хонаи устод бисёр вақт ҳамроҳ будем. Ана ҳамон сабтҳое ки ҳамроҳи устодон карданд солҳои пеш, ягон таомро омода мекарданду сабтҳоро якҷоя гӯш мекардем ва бобати таърихи ана ҳамун сабт нақл мекардам. Саломат бошед. Бисёр устод аз ҳар ҷиҳат, аз ҳар як зиндагиашон, аз фаъолияташон сухан мекарданд ва баъзан ҳамин тавр ҳам мешуд, ки вақти гӯш кардани ана ҳамун сурудҳо аз чашмонашон ашк ҷорӣ мешуд. Ман фикр мекардам, ин ашки шодӣ ҳам буд, вале худашон ҳам низ нақл мекарданд, ки бо ана ҳамин устодони бузург Шоҳназар Соҳибов, Фазлиддин Шаҳобов, Аҳмад Бобоқулов, Бобоқул Файзуллоев, Барно Исоқова кору фаъолият карданд ва ана ҳамун сабтҳое ки ҳамроҳи эшон иҷро карданд, имрӯз дар тамоми телевизион, дар тамоми радио масалан барои шунавандаон намоиш шунавонида мешавад, ки аз ин устод бисёр ифтихори баланд бузург мекарданд. Бале, хеле олӣ. Ман фикр мекунам, ки маҳз ан ҳамун чӣ мегӯянд, таълими хуби устоди бузург Бой Муҳаммад Ниёзов буд, ки Хуршед Иброҳимзода имрӯз дар соҳаи санъат, дар санъати шашмақом хуб бисёр фаъол аст ва маҳорати олӣ низ дорад. Ташаккур, ин лутфи шумо аст. Албатта, инро ман фикр мекунам, худи шунавандаву халқ баҳо медиҳанд ва ман то он ҷое ки медонам, то имрӯзе ки мо расидем, ин албатта заҳмату меҳнатҳои устодони мо аст, чӣ устодони гузашта, ки дар ҳақиқат ана ҳамин шашмақомро то ба имрӯз оварда расониданд. Заҳмату талошҳои онҳо буд, ки ба китоб гирифта шуд ва боиси ифтихор аст, ки дар замони соҳибистиқлолии кишвари азизамон шашмақом дубора эҳё гардид ва бевосита бо дастгирии Пешвои миллат рӯзи шашмақом, рӯзи фалак эълон гардид. Ва имрӯз аллакай бинед, сафи ҷавонон низ Ҳам ба тамоми донишкадаҳои олии кишвар, аз ҷумла ба Консерваторияи миллии Тоҷикистон, ба Донишкадаи фарҳанг ва санъат, ба факултаи санъати Донишгоҳи давлатии Хуҷанд сафи довталабон зиёд шуда, мехоҳанд, ки дар оянда идомадиҳандаи ана ҳамин мусиқии ниёгон бошанд ва фарҳангу санъати миллати тоҷикро ба ҷаҳониён муаррифӣ кунанд. Хеле хуб. Давраи донишҷӯӣ чӣ гуна гузашт? Масалан, ман медонам, ки маҳз пухтупаз карданро маҳз аз ҳамон давра омӯхт Хуршед. Чӣ гуна будам? Ман мехостам камакак маълумот медиҳед. Ман як нуқтаро бисёр ҳозир қайд кардан мехоҳам. Шумо дуруст ёдоварӣ кардед. Вақти донишҷӯӣ мо дар Хуҷанд дар як ҳавлӣ зиндагӣ мекардем, чун он ҷо донишҷӯён аз ҳар як донишгоҳ, аз ҳар як ихтисос буданд. Мо ҳамагӣ аз факултаи санъат 2 нафар будем ва ҳамаи корҳо дар хона тақсим карда шуда буд. Тақсим карда шуда буд, ҳар як кас вазифаи худро медонист. Вақте ки навбати мо омад, гуфтанд, ки шумо ошпаз мешавед. Аввалан ман бисёр зиқ шудам. Ман гуфтам, чӣ хел ман ошпаз мешавам, яъне ки чӣ хел пазанда мешавам? Баъдан фикр кардам, гуфтам, майлаш, ман розӣ ҳастам. Якумин авқоте ки ман шурӯъ кардам, таоме ки бо анҳамин макарон палав буд. Яъне бесабаб нест интихоб кардани макарон палав дар барномаи мо. Бале, баъд бисёр писанди ҳама омад, ба худамам низ писанд шуд. Хоб. Баъди ана ҳамон дигар рафиқои ман гуфтанд, ки ҳар вақте ки агар макарон палав хӯрданӣ мехостанд, мегуфтанд, ки шумо ҳатман мекунед макарон палавро. Хеле олӣ, яъне бовар карданд. Аллакай хеле таҷрибаи зиёдам пайдо кардем он муддат ва бисёр бо дӯстон, рафиқон дар ҳамон хона таомҳои хеле лазиз лазиз омода мекард. Хуб, акнун ман фикр мекунам, ки гӯшт низ, бинед, бале, омода шуд. Вақти он расидааст, ки бояд картошкаро андозем. Андозем, бале. Картошкаро меандозем, дӯстони азиз. Дар баъзе ҷойҳо картошка намеандозанд дар макарон палав, а? Бале. Хуб, чӣ қадар бояд ки картошка? Мо 5 дақиқа, бале. 5 дақиқа. 5 дақиқа бояд. Сарпӯшу мондан муҳим нест, а? Не, муҳим нест. Хеле хуб. Дӯстони азиз, кор идома дорад ва баъд аз як вақфаи кӯтоҳ бармегардем. Гуфтем, ки ин барномаи лазиз бо Ҷамшед аст. Меҳмони ман ҳастанд Хуршед Иброҳимзода. Моро ҳамроҳ бошед. Пиёзро меандозем ва баъдан баъди пиёз аллакай мо метавонем, инҷо мо қаламфури булғорӣ дорем ва помидор ҳамроҳ. Хеле хуб, зудакак меандозем. Хуб, гуфтем, ки картошка меандозанд дар баъзи минтақаҳо, баъзе нафарон намеандозанд. Хуб, дар ин ҷо ман мебинам, ки гарчанде ки дар рӯйхати маҳсулотҳо ҳаст, Хуршед, хуш ин ғулинг аст? Бале. Зардолуи хушк. Бале, зардолуи хушк аст. Камтар ман маълумот диҳам, ин зардолу чӣ ман мехостам, бале. Ин зардолу зардолуи назди ҳавлигии худамон аст. Хуб. Боғҳое ки, дарахтое ки падарам шинондаанд. Бовар кунед, тамоман дигар аст таъмаш. Хуш ош шавад. Ин аз зардолуи, яке аз зардолуҳои беҳтарини Конибодом аст, чун мо дар ин фасли баҳору дар оғози тобистон дар шаҳри Конибодом будем, оилавӣ бо фарзандон ба зиёрати падару модар, хешу табор рафтем ва он ҷо мавсими чун расидем, аллакай мавсими зардолу буд. Ва бо анамин зардолуҳои ширини Конибодом ҳамроҳи хешу табор, ҳамроҳи оила, инро бо дастони худамо, оилавӣ, мо чӣ хел гӯям ба шумо, анамин дарахтро, бале, ҷамъоварӣ кардем ва ин як лаззати бо як кайфияти хубе ҳам доштааст. Бале, бале, албатта. Онро як барои зимистон захира мекунед, барои хештабор, барои дастархон, барои назди меҳмонон, ки ман имрӯз хостам ба барнома инро як каме ҳам бошад барои Ҷаҳони сипос, бисёр лазиз аст, дӯстони азиз. Хуш, ин маҳсулот аллакай ҳама омода шуд. Картошкаю пиёз нест, яъне ки як муддат аллакай бирён шуданд. Бирён шуданд. Мо метавонем, ки қаламфури булғорӣ ва помидорро дохили Марҳамат, дӯстони азиз. Маҳсулотҳое ки гуфтем, маҳсулоти асосиё аллакай гуфтем, макарон истодааст, сабзӣ ва, марҳамат, дастатон насӯзад. Чӣ кор мекунем? Як муддат бирён мешаванд, таф медиҳем, баъдан дигар маҳсулотҳоро меандозем. Хуб, аввалин сафари ҳунарии худро дар хотир доред, ки масалан дар кишвари худ, дар назди мардуми худ, хуб, баромад кардан ҳаяҷон ҳаст, вале шахс меравад, маҳорату малака ва фарҳангу анамин фарҳанги болои тоҷикро дар назди аудиторияи дигар халқияти миллатҳо нишон медиҳад, ман фикр мекунам, ки ҳиссиёт тамоман дигаргуна аст. Ман мехостам, ки аввалин сафари ҳунарии худро мегуфтед, ки дар куҷо буд, кай буд ва чӣ гуна шумо баромад кардед. Ташаккур. Аввалин сафари ҳунарии мо пеш аз ҳама дар дохили худи ҷумҳурии мо соли 2001 Андалеб, фестивал озмуни ҷумҳуриявии Андалеб 2001 бо номи эҷодиёти халқ шуда гузашт, ки маҳз ана ҳамин сабаб шуд, ман ба пойтахт омадам. Тавассути ана ҳамин аз давр ба давр, яъне ки аз шаҳру ноҳия гузаштем, аз вилоят гузаштем, баъдан дар ҷумҳурӣ ҷои намоёнро ишғол кардем ва ана ҳамин чиз сабаб шуд, ки мо донишҷӯ шудем, донишгоҳро хатм кардем ва дар Академияи мақом низ таҳсил кардем ҳамчун аспирант. Аз устод Абдувалӣ Абдурашидов ва дигар устодони бузурги санъат нозикиҳои шашмақомро ҳам аз ҷиҳати сохтори оҳанг, ҳам аз ҷиҳати пардабандӣ, ҳам омӯзиши сози тамбур, омӯзиши якчанд асбоби мусиқиро аз худ кардем. Баъдан сафарҳои ҳунарии мо бо ҳамроҳии ҳунармандони Академияи мақом соли 2004 оғоз шуд. Яъне ки аввалин сафари мо, агар хато накунам, Англия буд, 2004. Соли 2004 ин Англия. Берун аз Тоҷикистон якумин сафари мо буд. Бале, бисёр як кишвари хуб, таърихии Аврупо. Хеле хуб. Хуб, чӣ гуна шуд? Хуш, мо онҷо ҳамроҳи 8 нафар аспирантон бо сарварии устод Абдувалӣ Абдурашидов ҳузур доштем. Яъне ки як онҷо симпозиум буд, симпозиуми байналмилалӣ буд, аз якчанд давлатҳо иштирок карданд ва барои мо ифтихори бузург буд, ки санъати мусиқии тоҷикро онҷо муаррифӣ мекунем. Албатта, чӣ хеле ки шумо гуфтед, ана ҳамон ҳаяҷоне, ки масалан мо дар саҳнаи худамон, дар саҳнаи Тоҷикистон агар озодона суруд хонем, онҷо аллакай масъулият дучанд зиёд, зеро ки мо аллакай муаррифии мусиқии ниёгони худро берун аз Тоҷикистон кардем, миллати худро муаррифӣ мекунем. Ва аз ҳама муҳимаш он буд, ки ана ҳамон вақте ки дар толор ҳунарнамоӣ мекардем, тақрибан 1000, 1500 шунаванда, тамошобин нишастааст ва ба ҳар як кас алоҳида алоҳида баландгӯякҳо монда шуданд. Ҳама консерт пурра зинда буд. Бале, ва ин чиз, ман фикр мекунам, бо муваффақият гузашт. Албатта, баъди ин сафар як хотирмон буд ба якчанд давлатҳои дигар. Кадом суруд буд? Агар хато накунам, аз мақоми рост буд, Насри ушшоқ. Як замзама мекардед, фақат ду мисраашро, ман фикр мекунам, хеле хуб мешавад. Агар он турки шерозӣ ба даст орад дили моро, ба холи ҳиндуяш бахшам Самарқанду Бухороро. Бо матни ғазали Ҳофиз аст, албатта. Ва ман як чиз дигарро, бубахшед, пай бурдам, ки хуб, дар анамин жанри шашмақом ҳастанд сарояндаҳои бисёр хуб, касбӣ дорем ва яке аз он нафароне, ки аз анамин чиз мегӯянд, аз сатҳи боло мегӯянд, нота мегӯянд, чӣ мегӯянд? Аз пардаҳои боло. Аз пардаҳои боло боло анамин метавонад сароида, ин Хуршед Саломат бошед. мебошанд. Ва ман боварии комил дорам, ки дар давоми барнома аз анамун пардаи боло ду мисра замзама хоҳад кард. Бошад, бошад. Намакро меандозем. Хуб, дар ин ҷо ҳаст намаки майда, ҳаст намаки калон. Намаки калон бошад. Калон хубтар аст, фикр мекунам, барои ки намаки майдаро мо чандин маротиба хеле зиёд меандозем ва мутаассифона бенамак меояд. Бале. Марҳамат. Барои чӣ намакро маҳз ҳозир меандозем? Барои он хотир, ки мо сабзиро инҷо андохтем. Сабзиро барои тезтар, яъне ки чӣ хел ки сабзӣ зинда аст, бояд дар равған ин бояд мурад. Барои мурданаш ин намак тез кӯмак мекунад. Мурад нагӯем, яъне, яъне ки бирён мешавад. Бирён шавад, гӯем, бирён шавад. Дӯстони азиз, бо ин ман ба таври, бахшиш, ман лаҳҷавӣ гап задам, ки мегӯянд, бале. Ҳеҷ боки нест. Хуб, дӯстони азиз, акнун намакро меандозем. Барзидар андозед, ки хуб, кифоя аст, ба фикрам. Ҳоло боз мечашем, бале. Мечашем. Хуб, намакро андохтем ва фақат ва фақат аз маҳсулотҳо мондааст нахуд ва макарон. Хеле хуб, ман боварии комил дорам, ки бисёр лазиз меояд. Бинед, ки чӣ гуна аст. Картошка андохтан дар ин ҷо Хуршед, қаламфури булғорӣ андохтан. Сабзӣ андохтем. Бале, сабзӣ ку меандозанд дар аксар ҷойҳо. Картошка ва ана Чӣ мегӯянд? Қаламфури булғориро намеандозанд. Дӯстон, баъд аз як вақфаи кӯтоҳ бармегардем ва чӣ кор мекунад Хуршед? Хуршед аз анамун пардаҳои боло мегирад ва мо шумо ҳаловат мебарем, дӯстони азиз. Баъд аз як лаҳза бармегардем. Моро ҳамроҳ бошед. Дӯстони азиз, сипосгузорем, ки то ин дам моро пайгирӣ кардед ва ин барномаи лазиз бо Ҷамшед аст. Гуфтем, ки Хуршед Иброҳимзода ҳастанд меҳмони навбатии мо, сарояндаи жанри шашмақом, устод дар консерваторияи миллии Тоҷикистон. Бори дигар мегӯем хуш омадед. Ташаккур. Ва аз ҳамин бӯи бисёр лазиз боварӣ комил дорам, ки хӯроки мо бисёр хуб ва болаззат меояд. Дӯстон, ошхонаи моро як бӯи бисёр хуб, хуш, гуворо фаро гирифтааст. Ва чун гуфтем пеш аз вақфа, ки як анамин ду мисра аз пардаҳои боло месарояд, фурсати он расидааст, дӯстони азиз. Ду мисра дар иҷрои Хуршед Иброҳимзода. Саломат бошед. Марҳамат. Чун қалам гирам ба даст аз шавқи ҷон, то сароям шеър ё ки достон, номи ту аввал биёяд бар забон. Тоҷикистон, Тоҷикистон, Тоҷикистон. Офарин, саломат бошед. Офарин. Ман фикр мекунам, ки воқеан ҳам ҳамин аз пардаҳои боло шахсро ба ваҷд меорад. Бисёр ҳам бовар кунед, ман як эҳсоси ғайриоддӣ ҳис мекунам. Садоятон хаста нагардад. Дӯстон, маҳз анамин нафарони бисёр маҳорату малакаи олӣ дошта дар кадом самту соҳае набошад, Тоҷикистонро бояд ки хуб муаррифӣ кунем ва исбот созем, ки тоҷикон дорои таъриху тамаддуни бою ғанӣ доранд, ҳастанд ва воқеан ҳам як миллати бузурги кӯҳанбунёд низ ҳастанд, ки метавонанд бо анамун фарҳангу маданияти бою ғании худ муаррифгар бошанд ва анамун сарбаландона муаррифӣ кунад кишварро. Ташаккури зиёд, дӯстон, ташаккури зиёд. Ҳоло мо метавонем ва чӣ кор мекунем? Макаронро бояд вақти он расидааст, дӯстони азиз, маҳсулоти асосиро вориди дег созем. Лаҳзаҳои ҳассос. Хуш. Марҳамат. Як хел мекунем, ки анаҳа анамон. Хоб, ташаккур. Хеле хуб. Ва дӯстони азиз, макаронро низ вориди дег кардем. Инро мо бояд ҳатман ҳамроҳи дигар маҳсулотҳо як бор кобем, омехта кунем. Бале, яъне ки макарон низ бояд равғанро камтар ба худ ҷабида гирад. Ҷабида гирад, бале. Хеле олӣ. Ана акнун вақти он расидааст, ки хоб мо дохили дег бояд як миқдор об меандозем. Ҳоло нахудро намеандозем? Не, вақти нахудро вақти дам кардан. Андохтан. Бале, дам хеле хуб. Меандозем. Дӯстон, акнун вақти он расидааст, ки камакак об меандозем. Як лаҳза. Кифоя аст. Кифоя? Бале. Ва яъне ки баробари ҳамун чиз бошад, а? Бале, баробаре ки ҳамин маҳсулотҳо бояд об пурра таги об шаванд. Бале, таги об шаванд. Як муддат алови инро камтарак мо бояд баланд кунем. Баланди баланд аст. Баланди баланд аст. Хоҳиш бошад. Ана кун. Хоб. Як лаҳза камтар меистем, то худ обро ин ба худ ҷабида гирад ва баъдан нахудро ворид мекунем ва дам меандозем. Дӯстони азиз, баъд аз як лаҳза бармегардем ва анамун вақте ки мо гуфтем сипарӣ мешавад ва нахудро меандозем ва дам мепартоем ин хӯрокро, ки бевосита Хуршед Иброҳимзода омода кардан. Ман боварӣ комил дорам, бори дигар мегӯям, ки хӯрок бисёр лазиз хоҳад омад. Моро ҳамроҳ бошед, баъд аз як лаҳза бармегардем. Аллакай ҳамаи маҳсулотҳо ба ғайр аз як маҳсулот вориди дег нашудааст. Инам бошад Хуб, нахуд аст ва онро баъд аз оне ки камакак обро ҷабида мегирад, обаш хушк мешавад, баъдан меандозем, баъд дам мепартоем. Мегӯянд, ки он ки дар оила ҳамчун сипар аст, падар асту падар асту падар аст. Акнун нақши падари Хуршедро бешубҳа аллакай аён аст, ки чӣ гуна буд ва ин қадар як нафаре, ки ба халқу миллаташ хизмат мекунад, ба воя расонидааст. Нақши Хуршед ба фарзандон чӣ гуна аст? Оё фарзандони шумо пайрави шумо гаштанд ё на? Чӣ гуна аст шавқу рағбати онҳо нисбати мусиқӣ, нисбати санъати шашмақом? Ташаккур, бародари азиз Ҷамшедҷон, бисёр ба маврид гуфтед. Ман чун бо ана ҳамин муҳити санъат ба воя расидам, бо ана ҳамин мусиқии суннатии ниёгон ба камол расида истодаем, аз ин ифтихори бузургам. Бале, бале. Ва мехоҳам, ки дар оянда, кош агар фарзандони ман ин роҳро интихоб кунад, идома диҳад, агар ин ифтихори ман аз ин фахри мо аст. Дуруст аст. Ва имрӯзҳо фарзанди калонии ман Сарвинозхон дар мактаби интернати мусиқии махсусӣ ба номи Зиёдулло Шаҳидӣ таҳсил дорад ва дар ихтисоси фортепиано шабу рӯз кӯшиш дорад, ки дар ҳамин ҷода муваффақ шавад. Бале, муваффақ шавад. Ва ман низ пайваста вақтҳои фориғ аз кор дар якҷоягӣ ҳамроҳ машқ мекунем. Камкам суруд ҳам низ замзама мекунад. Саломат бошад. Фарзанди дуюмам бошад бой Муҳаммадҷон, унам ҳоло ба мактаби ягон мусиқӣ надодем, лекин фикр мекунам, ин номро ба хотири устодатон монда. Бале, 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 чун мо дар ҳақиқат бо устод бисёр рафту омади зиёд доштем. Чун дар боло қайд кардам, ман бисёр дар мавриди берун аз дарс ҳам, вақти донишҷӯиам, дар хонаашон бисёр маро даъват мекарданд ва ба хонаҳои мо бисёр меҳмон шуданд. Дар тӯю арӯсии домодии мо низ устод иштирок карданд. Ва ман имрӯз дар кадом чорабиное ки набошам, ҳатман аз устод эҷодиёташон, бале, ҳатман месароям. Шунавандаҳо низ талаб мекунанд ана ҳамон сурудҳое, ки «Гавҳари якдона бош», «Соф кун оинаи дил, гавҳари якдона бош», ё ин ки «Бар дили мо гар намеоӣ, ба чашми мо биё, аз муҳит андеша дорӣ, бар лаби дарё биё», ана хел сурудо. Ва фарзанди мо бой Муҳаммадҷон низ баъзан ҳамроҳи мо дар хона ҳам рубоб машқ мекунад ва ҳам суруд замзама мекунад. Офарин. Хурдии мо бошад Иброҳимҷон. Фақат нагӯед, ки хурдӣ низ шавқу рағбат дорад. Бале, вай медонед. Саломат бошанд, оилаи санъаткор. Бале, вай шавқаш асосан ба тавлакнавозиву доиранавозӣ бисёр рағбати калон дорад. Яъне асосаш, ман фикр мекунам, ин аст, ки ҳамун фарзандон бояд худашон шавқ пайдо кунанд, на ин ки маҷбур кунад як кас. Бале, ман барои чӣ ман худам хурсанд, худро хушбахт ҳис мекунам? Вақте ки ман дар хона суруд машқ карда меистам, аллакай фарзандонам гирдам ҷамъ мешаванд ва ана ҳамун хурдӣ аллакай Бале, ана ҳамун зарби суруде, ки ман хонда истодам, вай чизе, ки ба вай дасти вай рост ояд, мегирад, замзама менавозад. Аллакай мо аллакай дар хона барои вай тавлакам омода кардем, доираам омода кардем, ки бо анами зарб, бале, барое ки зарб барои сароянда, барои ҳунарманд, чӣ гӯям, нақши асосиро мебозад. Дарки зарб. Бале, якум бояд зарбро, чун ҳамаи сохторҳои оҳанги мусиқии суннатии мо бо анҳамин зарби усул алоқамандии зич дорад. Ташаккур. Вақте он расидааст, ки мо бояд нахудро То он даме, ки шумо нахудро, марҳамат, меандозед, як суоли дигар дорам, ки хуб, дар ин шабрӯзҳо чӣ кор кардед, кадом корҳоро анҷом додед? Хуб, мо чӣ хеле ки гуфтем, дар ана ҳамин муддати анҷоми соли таҳсили 2019-2020 ва чун ба рухсатии меҳнатӣ баромадем, ба зодгоҳ рафтем, чӣ хеле ки гуфтем, бо ҳамроҳи аҳли оила, падару модар, додаро, хоҳаро, хешу табор, оилаю фарзандо як муддат бо ана ҳамин машғули корҳои ҳавлигӣ шудем, хонагӣ. Ана ҳамун дар назди ҳавлӣ, ана ҳамун замин, ана ҳамин дарахтон, меваҳо, бисёр як табиати хуб. Тамоми, ман фикр мекунам, тамоми Тоҷикистон табиати нотакрор. Бале, воқеан. Ҳар як гӯшаву канори Ҷумҳурии Тоҷикистон бояд аз ин самаранок истифода барад. Ва як муддати дигар гуфтем, вақтро беҳуда сарф накунем, бо ҳунармандону навозандаҳои чирадасти ансамбли дилнавози шаҳри Хуҷанд як барномаи консертӣ омода кардем ва зиёда аз 10 сурудҳо, албатта, он ҷо аз сурудҳои устодон низ ҷой додем, аз шоирони классик, аз Бедилу Саъдӣ ва аз шоирони муосир, аз устод Лоиқ, устод устод Ниҳонӣ, шоири ҷавон Бузургмеҳри Баҳодур, устод Юсуфҷон Аҳмадзода якчанд суруду таронаҳои хубро, навро дар барнома ҷой кардем ва тариқи телевизион дар театри Камоли Хуҷандии шаҳри Хуҷанд ба таври зинда пурра сабт кардем, ки рӯзҳои наздик, ман фикр мекунам, ҳоло дар танзим аст, барои тамошобинон, барои мухлисон пешниҳод дар телевизиони вилояти Суғд пешниҳод мегардад. Бале. Саломат бошанд. Ва хуб, акнун, дӯстони азиз, пурра вақти он расидааст, ки чӣ кор кунем? Мо бояд сарпӯши дегро маҳкам кунем. Дам андозем ба Бале, қавле. дам андозем. Хеле Ва хуб. 5-10 дақиқа бояд то омода шудани хӯрок дам гирад. Дам гирад, бале. Макаронаш кифоя аст? Бале, кифоя Камӣ аст. намекунад, а? Не, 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 кифоя Хеле аст. хуб, дӯстони азиз, акнун фурсати он расидааст, ки дам мепартоем. Дӯстони азиз, баъд аз як лаҳза бармегардем ва мебинед, ки аллакай пурра омода шудааст макарон палава, ки Хуршед омода карданд. Моро ҳамроҳ бошед. Лаҳзаи ҳассос акнун. Яъне, Сарпӯшро шудем. мегирем. Ман хоҳиш мекунам аз наворбардор, чӣ гуна як намои зоҳириаш бисёр Бале, бале. иштиҳоовар аст, а? Чаро Хеле не? олӣ. Акнун Чаро не? Хуршед, аз ин тараф мегузаред шумо. Ташаккур. Хуб, дӯстони азиз, лаҳзаи фаро расидааст, ки ба ҳамин Бояд таомро шумо гирем, а? Бале, дастатон насӯзад. Ташаккур. Хеле олӣ. Ваҳ, ваҳ, ва бинед, ки чӣ гуна аст, дӯстон. Бале. Боиштиҳо бошед. Аз шумо. Марҳамат, бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Кани, бисмиллоҳи Акнун раҳмони мечашем ва мегӯем, ки чӣ гуна аст. Гуфтем, ки картошка андохтанд дар ин ҷо, қаламфури булғорӣ ва марҳамат, гиред, гиред. Кани, чӣ хел аст? Ман фикр мекунам, Сатҳи аз олӣ. ёдам нарафтааст. Бовар кунед, Бале. бовар кунед, бисёр як мазза ва таъми ба худ хос дорад. Воқеан ҳам як Баъзан дар хона мавриде мешавад, ки ман худам мегӯям ба фарзандон, ба оила, ки биёед, ман имрӯз як макарон палов омода мекунам, зеро ки дар ҳақиқат ин таоми хушхӯрам ҳаст. Воқеан ҳам лазиз. Бале, лазиз, Бисёр ширин, бале. болаззат, табъи дил аст. Бале. Воқеан бисёр лазиз аст, дӯстон, бе ягон муҳобот бисёр бомазза омадааст. Ташаккур барои як хӯроки бисёр лазиз. Саломат бошед. Хуб, ман фикр мекунам, ки аз Марҳамат. хӯриш низ камакак чашем, зеро Ҷоиб. Ташаккури зиёд барои омода кардани ин хӯрок. Ташаккур аз шумо, аз даъвататон. Бисёр шод ҳастам, ки ба Саломат ин бошед. барномаи лазиз, чун ман тамоми барномаҳои телевизиони Сафинаро пайваста тамошо мекунам. Бисёр барномаҳои тамошобинбоб, бисёр барномаҳое, Саломат ки бошед. омӯзанда ҳаст. Аз ҳар як барнома барои худ як чиз кашф кардан мумкин аст, чун Дуруст. яке ин барномаи лазиз нест, лазиз Бале. низ яке аз чунин барномаҳое ҳаст, ки барои худам ман пеш аз ҳама пайваста як чиз меомӯзам, Саломат зеро ки бошед. дар кадом ҷодае ки набошӣ, агар пухтупазам аз ӯҳдааш баромада тонӣ, масалан, ба як шаҳри мусофирӣ меравед, аз ба як мард чӣ ҳунар кам Дуруст мегӯянд. аст. Барои ҳамин ифтихор мекунам аз даъвататон, бисёр ташаккури сипос. Сипосгузорем аз шумо, ки даъвати моро пазируфтед. Саломат Ман фикр бошед. мекунам, ки чунин хӯрокҳоро зуд зуд омода мекунанд бинандаҳои азизи мо Бале. ва хоб бо ҷамъи пайвандон, наздикон истеъмол мекунанд. Дуруст. Бори дигар сипос барои омоданатон. Саломат бошед. Бинандаои азиз, инҷо бошад, барномаи навбатии «Лазиз бо Ҷамшед» ба охир мерасад. Ман фикр мекунам, ки шумо ҳамеша хӯрокҳои лазиз, меваҷот ва сабзавоти Тоҷикистони биҳиштосоро истеъмол мекунед ва мувофиқи меъёраш, чун Хуршед гуфтанд, ва ҳама вақт худ ва наздиконатонро эҳтиёт кунед. Ҳамаш хуб мешавад. Хайр, дӯстон.